бо дастуру ҳидоятҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва мусоидати вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон айни замон дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух корҳои сохтмонӣ дар бунёди калонтарин пули мошингузар тавассути рудхонаи ғунд дар маҳаллаи селхозтехникаи шаҳри хорух оғоз гардидааст. Бунёди ин иншоот дар чорчӯби сиёсати дарҳои бози ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо бонки ҷаҳонӣ марҳилаи чороми барномаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар осиёи марказӣ дар шаҳри хорух аз моҳи июн оғоз гардида, айни ҳол сохтмончиён ба сангчинӣ дар дохили қафасҳои симин оғоз намуда, тибқи нақшаи сохтмонӣ ин деворҳои симтурдор бо баландии аз 9 то 12 метр дар 2 қабат бунёд хоҳанд гардид ва мобайни қабатҳои симтурӣ аз регу хок пур карда хоҳанд шуд ки усули наву бо сифати бунёди пулҳои муосир маънидод карда шуд. Бояд гуфт ки пули мошингузар дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи ба низом даровардани ҳаракати воситаи нақлиёт ва танбашавӣ дар роҳҳои марказӣ оғоз гардида, василаи муҳим баҳри беҳтар намудани рафтуомади нақлиёти боркаш ва ҳамлу нақли молу колҳо маънидод карда мешавад. Фармоишгари сохтмон вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон буда паймонкори иншоот ширкати роҳсозии Чайнароуд мебошад. Аз рӯи иттилои муҳандиси сохтмон дарозии пул 200 метр буда, бари он 15 метрро ташкил медиҳад ки аз он 10 метрро роҳи автомобилгард дар бар мегирад. Айни ҳол замину боғот ва хоҷагиҳои шахсие ки дар масири сохтмони ин пул қарор дошта аз маҳалли сохтмон бардошта шуданд, пурра аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маблағ вобаста ба арзиши молу мулкашон ҷуброн ва пардохт гардида, бо ҷалби техникаи пуриқтидори корӣ корҳои дигари сохтмонӣ дар ин самт бо сурат идома дорад. Лозим ба ёдоварист тибқи лоиҳаи сохтмонӣ қарор аст ки роҳи зеризаминӣ барои пиёдагардон низ бунёд гардида, дар маҷмӯъ барои пайваст шудан ба роҳи асосӣ ҳудуди 1 километру 90 метр роҳу пул сохта хоҳад шуд. Қайд гардид ки тибқи нақша дар наздикии инҷо барои анҷоми саривақтии корҳои сохтмонӣ техникаи иловагии корӣ аз ҷумла 10 нақлиёти калонҳаҷми худрез, 6 экскаватор, 6 боркунаки фронталӣ, 2 обкашак, 2 грейдер, 2 каток ҷалб гардида, тибқи нақша қарор аст ки дар муҳлати 2.5 сол калонтарин пули мошингузар дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух мавриди истифодабарӣ қарор дода хоҳад шуд. Тоҷинисои Фазлуллобек, Муборакшоҳи Рустам, шаҳри хорух, Ахбор.